Ами анор қати зиндагӣ дорем. Нитрама хос метим, инаводр майдай бисёр тарсилитрара талаб мекунад, тез бупаза. Афтоб мезана, гуфта коғоз мепечоним. Ами чиш бисёрай корш. Оғулҷумъа Худойқулова зани 50 солаи туркман ва аъзои оилааш дар ноҳияи Дӯстӣ вилояти Хатлон ин шабу рӯз серкоранд. Онҳо 4 гектар ниҳоли анор доранд ва имсол ҳосили хуб гирифтаанд. Оғулҷумъа мегӯяд, анорро то охири моҳи декабр дар анбор нигоҳ дошта, баъди он ки маҳсулоти воридотӣ аз Афғонистону Ӯзбекистон дар бозорҳои маҳаллӣ кам шуд, ба фурӯш мегузоранд. Дар гӯшаи дигари ноҳияи Дӯстӣ дар деҳаи гарди Гулмурод, ки аксаран туркманҳо зиндагӣ мекунанд, сокинони зиёде ба ҷамъоварии анор машғуланд. Ойнабод Холова, зани дигари туркман, гуфт, ҳосили фаровон хуб асту сабаби хушҳолии онҳо шудааст, аммо ҳамзамон заҳмати зиёд металабад. Сахаре мешнем то абеда. Баъдам камакак дам мегирем, баъд шаба то шаба кор мекунем. Тоза мекунем, хоб карда мекунем, сартровка мекунем, калоныша, майдаша, ҳар хел сорт мекунада. Ҳай хунук боша соз намешавада. Ҳай задаш 1 сол анора. Ана ҳозир созай. ишораи Ойнабод ба сармои шадиди 2 сол пеш аст, ки бар асари он баъзе аз дарахтон аз ҷумла анор осеб дида ҳосил надоданд. Раҷаб Элмуродов, ки дар гузашта ба муҳоҷирати корӣ мерафт, баъди душвор шудани будубош дар Русия ба азодгоҳаш баргаштааст. ӯ 3 сол буд анор мепарварад ва аз тасмимаш пушаймон нест. ҳаминҷа 1 гектар дорем. 2 сол пеш хунук зад, ҳози хеле сол шид. Имсол насиб кунам 5-6 тонн мета анор. Аммо скалатта мезанем, пакет карда мезанем. Пакет накунем, овуш меброя. Баъд килош мепартояда. Барои ҳамин пакетта мезанем. Пакетта мемонем, скалатта чӣ карда баъд моҳи декабр, январ мефурӯшем, мебарем, мефурӯшем. ҳоло 1 кило анор дар бозорҳои маҳаллӣ аз 5 то 7 сомонист. арзиши он дар зимистон боз боло хоҳад рафт. мақомот мегӯянд, ҷомеаи туркманҳо дар ноҳияи Дӯстӣ аз 10 000 нафар бештар аст ва онҳо ба ҷуз кишоварзӣ дар бахшҳои маорифу фарҳангу тандурустӣ низ ҳузур доранд. аммо бахши аъзами онҳо ба мисли Оғулҷумъаву Ойнабод дар замин кор мекунанд ва бо ҳосили гирифтаи худ ҳам бозорро пур мекунанд, ҳам зиндагии худро мечархонанд.